Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур аз. Яхшомадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ хоҷагии Ишфоқ Сафаров навъро сар кардем аз буқои савдошидагӣ буқо барои бастан. Ҳам е 4ташам савдошидагиай, дуташа нархош аниқ шуд бародаро. Иш 14400 сомонӣ барои бастан гирифтагиай, иш 12500 сомонӣ гирифтагиай. фикротона дар комментариҳо нависед. Дар наршон арзанда ҳаст ё не? Инаера нарша нафаҳмидем. Уна майдаака. Ира 10 чанд гуфт бародаро. Ай 10000 камтарак болотар савдо шидагиай иша. Шам пародаш соза. Навъро давом метем. Ҳамаи намуди молоро мегирем бародаро. Буқа барои бастан, буқача, буқаи калон, киловаркаш ҳамаша мегирем. Драбилкои универсал аз фирмаи Алтимур, яке аз бақувваттарин драбилкоҳо, маховикдор, молотокдор, сегмент. Оҳанои гирдиш 0.8 мм оҳани ғавс. алафи тар, алафи хок, донагӣ, ҷорӯб, хор, ғӯзупоя, чӣ чизе ки мол мехӯрад авая мезана майда мекунад. корчаҳои диққавата дора бародаро. маховик ҷои корча сахкардагӣ. 4та сетка дора. Нархаш 4400. доставка ба тамоми Тоҷикистон ҳаст. харидоро боша муроҷиат кунед. баъд дорем ҷодаҳои дастӣ ки ҳамин салафани якқаватарам даже мебурад. корчаҳош алмазни нержавека мешавад, яъне занг намезанад. як моҳ таи борон монадам занг намезанад. пояҳош дора. нархаш 1000 сомонӣ. доставка ба тамоми Тоҷикистон. рақамҳо дар рӯи экран. драбилкои дастӣ айбардоро. ишам ай Ӯзбекистон. Валла. О савдо шида ин боз якта буқа барои бастан, буқаи зард. 13000 сомонӣ ира савдо шида. Харида 13000 сомонӣ. Мана. Инем пародаш чикелаю види молам ба зеби хушрӯа. Волда. Умр ярма. Анаи буқа. 11500 сомон харидааст. 11500 сомонӣ. Буқаи Карпат. Иам барои бастан. Мана. Маъмур азия. Волда. болои мошиндам дута буқаи савдошидагӣ будааст. буқои подписчикҳо будааст. ҳаминҷа роҳи каф. Мана бародаро 15500 сомонӣ савдо шидагиай. 15500 сомонӣ. озибо ҳаракат карда ай боло сёмка мекунам бародаро. ина ҳамин буқо бародаро. ина боло буромада сёмка карда истем. 15500 ҳардаш якҷоя савдо шидагиай бародаро. вайш майдатара, иш калонтар. 31000 да ҳардуша харидааст. ин подписчико харидагиай. о бародаро буқои савдошидагӣ ёфтем. хушқарам? хушқор будааст. 1950 сомонӣ харидааст. иҷа бо 4та яхин. булар нишидан болду? 1800 не ҳардуш. булче? ҳардуш 2000 бародаро. ина нархҳои аниқи оҳанӣ. барое ки ай шир биромадагӣ эмхӯр алафхӯр. сари тарозу омадагиам буқоро баркашидастам. савдо 64 бурам. савдо шид киловаркаш 47 сомонӣ. 343 килограмм. буқае ки дар тори тарозӣ истодагиам. 342-43 бозӣ кардастайда. Коз прора мебинем.
49 savdo shid. Yo 42 yo 43 biroman. 300 42 43. 49 somoni kilo barkash savdo shid biroman. Mana bu qab 15000 savdo shida, o'zi tarozi mebrora mebinam biroman. Bu 196 kilo biroman. 296, 297 bo'zi kirishdi. 15000 so'm xariday. Ham xaridor omonaga, ham furushanda yajoy omonaga. Mana shu bilan. Qishqor savdo shid 7200 so'moni. Betaroz savdo shidaga har dushi yajoya 150 kilo biroman. Har duşam farbe xushro. Yani yaxna 150 kilo 7200 so'moni har dush yakjoya. 150 kilo vazn dora. Narxi buzora bisyor mepursa, narxi buzi buchuvachcha 1800 so'moni muomila dorad. Va bozor 1500, 1400, 1550 همین narxo kardestar میده باید. нархҳои анеқ. ина подписчикои азиз барои шумо барои савдо шудагӣ ёфтем. Якта қишқорча будааст, дар байнаш дигарош ҳамаш модда 1300 барои алафхӯр сабусам мехӯрад, чизои мулоима мехӯрад бародаро. ашо хӯрданаш нағз бошад, шир дар корам нест. 1300 харидааст бародаро. Хоб ҷада чандта? Сета, дута, 5 та будааст. 5 сар 1300 нархҳои анеқ. ина бо барои савдошудагӣ ино ҳамаш модда будааст. 1500 сомони харидааст. ина бировардеста. ино чанди шудака? Чанди? 1900, 1800 ино калонтар аст. ино харидагӣ аст. марҳамат кунед. бо барои модда ёфтем. ино ҳам кам-кам алафхӯрам ҳаст. ширам бошад зур мешавад. хоб 1300 муомила дора. 1100 сом, 1050 сомони пурсидестаи бозор бародаро. ин нархҳое ки реални бозор нарх кардагиа. хеле ҳавоӣ нест. барочаи модда. инаи буқам савдо шудагиа 13000 ози тарозу бироварда. шумете. 13 савдо шудагиа. 252 кило. 252 кило. 13000 харида будааст. не буқам омад савдо шудага ё не намедонам. оз анеқ мекунем. ша аввал килоша бидем. 386. Савдо шуда? Намедонам, хабар надорам ман. 19000 ҳам бетарозу. 19000 бетарозу савдо шуда. килоша гуфтем. ака ҳамаш такрор гуфтанда да ёд намемона. ҳамин буқа карочи 19000 савдо шуда. харида баъд килоша дидия. марҳамат. омадоз нархш аниқ шава гап мезанем бародаро. хоб 215 кило. чанд савдо шуда ка? не мола гифтесем. 11100 сомони савдо шуд. килоша гуфтем бародаро. 11100 савдо шуда. харидаю баъд тарозу мондагия. баъд устунша плюс минус мекунем. буқа барои бастан. ина нархи буқачо. буқачои майда. сета. ози савдо шудеста. ози мепурсем. саҳар чанд кадагия? ози чанд кад? булар ҷитиярмна. не дута ҳафтаними будааст. 13 да.
надодум мега ҳар душа. Иш 5500 муомила дора. Майдатариш. Дора савдо шудеста манаи буқа барои бастан. Хоб соҳиби мол 9000 даман шидага, харидор 8800 даман шидага. Байинда 200 монда соли савдо рафтеста. Вазиба мебинем, агар савдо шид шид, нашид ба қаб кардем мемонем. Нархini ayting. 5,5. Bozor nechi qildi? 5500 4800 bozor kadaga. Mana ham подписка, ham jurai. Mana. Bo'lchi. 7500. 7500 bozor kadaysa barodaro. U kichama bu ham? Ha, nisham buqacha bu. 7500 kadaysa. 7500 da ham xeyli ma'lum edi. Agar amiram bitiya barodaro. Ana so'y bo'lsin. Xudo shudestan do'tta buqai zard barodaro. Sahar bar vaqt mega 15500 kadaga. Xo'p, hozir mega 15000 pursidesta nadodam mega. Bu chand savdo meshava? 15 xaridor aniq hast. Aniq hast, o'yla hayat. 5 mondan. Ana yakay bu isboti dalil chiqadi. Xafosham qushni tomosha qiling. Mana bu baroyi bastan. Buradan garat qatya. Egar shonam qiladi. Ana bu qizlar savdo shid. 9000 550 somoni savdo shid barodar. Nechtamasiga berasiz aka? Sari savdo raqabidang. Puli savdo. 1550 somoni. Xo'sham meni baroyi bastan ay qarorta. Xo'p, ana bu ham savdo shilaga kilo barkash. Hamir roz barodaro kilo barkash 49 rafteста. Полный рост 49 somoni kilo barkash vazn zinda rafteста. Hozir kilosh ham me'binam. Sesadu 93 kilo. Sesadu 93 49 bakıyorum. Barodaro aniq kardem. Naqsha 50 somoni kilo barkash savdo shida 393 kilogram. 50 somoni kilo barkash vazn zinda.